дар азимтарин кишвари осиёи марказӣ қазоқистон эҳтимолан ба зудӣ интихоботи пеш аз муҳлат баргузор мешавад. пешниҳоди баргузории райдиҳии изтирорӣ аз ҷониби анҷумани халқ, як ниҳоди машваратии наздик ба президент Нурсултон Назарбоев садо дода, имрӯз онро ҳизби ҳокими Нуротан ҳам пуштибонӣ кард. бо ин пешниҳод ҳоло бояд парлумони зери назари ҳизби президент ҳам мувофиқат кунад. аз ҳоло гуфта мешавад ки номзади асли худи Назарбоев мешавад ки дар гузашта ҳадди ақал 3 бор ба ҳамин шеваи интихоботи пеш аз муҳлат курсии президентиро ҳифз кардааст. ҳоло дар суҳбат бо мо Мирҳат Шарифҷон, коршиноси масоили Қазоқистон аст. салом Мирҳат, шумо хабари интихоботи пеш аз муҳлатро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Я нисколько не удивился, поскольку мы уже в Казахстане. Ман аслан тааҷҷуб накардам. Онҳое ки дар дохил ва беруни Қазоқистонанд бо чунин шеваи интихоботҳо одат кардаанд. Ҳатто райпурсии соли 1995 ҳузури президентро то соли 2000 тамдид карда буд. Бо ин вуҷуд интихобот соли 1999 барпо шуд. Мардум одат кардааст ва ҳеҷ ҳайрон ҳам нашуд. И не так уж сильно удивился. баҳонаи аслии пеш аз муҳлат даъват шудани интихоботи президентӣ ки вақти расмияш, муҳлати расмияш соли 2016 мерасад, тағйироти шадид дар сиёсати ҷаҳонӣ, аз ҷумла рӯйдодҳои Украина гуфта мешавад. То куҷо ба фикри шумо ин баҳона заминаи воқеии чунин тасмимҳо шуда метавонад? Ситуация в мире может оказать или оказывает влияние на ситуацию в Казахстане, и что приводит к такому. Агар рӯйдодҳои ҷаҳон ба вазъи Қазоқистон ҳам таъсир кунад, танҳо дар иқтисод инъикос мешавад. Уфти рубли русӣ ва дар пайи он эҳтимоли пасравии нишондодҳо дар Қазоқистон ҳам вуҷуд дорад. Қазоқистон дар муқоиса бо кишварҳои дигари Осиёи марказӣ аз лиҳози иқтисодӣ босуботтар аст. Мардумаш пасандозҳои муайян дорад. соли гузашта вақте як дафъа танга пули миллии Қазоқистон то 19% беқадр шуд, норизояти зиёдро аз сиёсати давлат ба бор овард. интизор меравад ки танга ҳам сарнавишти рублро такрор кунад. ин чиз мусаллам аст ва дар яке аз баромадҳои ахираш худи Назарбоев дар ин замина изҳори ташвиш кард ва гуфт ба ҳукумат ва бонки миллӣ бояд эътимод кард, на ба овозаҳо. Вай гуфт дар сурати сар задани буҳрон на мо балки омилҳои беруна сабабгори ин вазъ мешаванд, аз ҷумла таҳримҳои Русия ки ба гуфтаи Назарбоев барбарианд. аз ҳамин хотир ман мутмаинам ки дар Қазоқистон ки ҷамъияташ чандон фаъол нест, танҳо дар сурати бад шудани баъзи иқтисодӣ мардум ба хиёбонҳо мерезанд. Внешние факторы. имсол Назарбоев 75 сола мешавад. ӯ 26 сол аст ки сари қудрат аст. дар дохили Қазоқистон нирӯҳои сиёсии зиёде ҳастанд ки аз тамаркузи қудрат дар дасти як нафар шадидан интиқод мекунанд. чаро ба назари шумо ба онҳо то ҳол даст надод ки вазъро дар кишвар тағйир диҳанд? Реформы, если мы говорим о политических, конечно, их нет. Экономические реформы очень успешны. Но я тут одну вещь могу сказать, что ислоҳоти сиёсӣ набошад, ҳам ислоҳоти иқтисодӣ дар ин кишвар хеле муваффақона пеш меравад. ҳастанд шахсиятҳое ки бо чунин шароити сиёсӣ розӣ нестанд ва аксари ин афрод кишварро тарк кардаанд. Вале агар дар бораи омма бигӯем, он пирамидае ки Назарбоев сохтааст дар маҷмӯъ барои бисёриҳо қобили қабул аст, ҳам барои элитаҳои сиёсӣ ва ҳам барои элитаҳои иқтисодӣ ки дар Қазоқистон яканд. барои синфи миёна ки соҳиби тиҷорату бизнес аст, фарқ намекунад ки чӣ касе сари қудрат истодааст. Назарбоев тавонист ки як системаи аз кишварҳои ҳамсояаш дар минтақа фарқкунанда бунёд кунад. ин шароити сохташуда ҳам барои одамони оддӣ ва ҳам барои элитаҳои сиёсӣ муносиб аст. онҳое ки розӣ нестанд, мисли Кажегелдин, Ҳалимҷон Жакиянов ё Мухтор Аблиёзов, онҳо ё дар хориҷа зиндагӣ мекунанд ё дар зиндонанд. боқии дигарҳо ҳамин қоидаи бозиро қабул карда аз рӯи ҳамин қоида бозӣ мекунанд. Когда народу в принципе, всё равно, кто стоит у власти. ташаккур. Мирҳат Шарифҷон, коршиноси умури Қазоқистон дар радиои Озодӣ ба саволҳои мо посух дод.